ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав омода кардем ки пешкаштон мекунем. Мошини арзон ки роӣ кардан мо қабул кардем, пешкаштон мегузорем. ҳастаи сечкаҳои простои объёмни ва нексиёи арзон, мошинои советский, вектора, тойота кемри ва хундай саната бадрон ва дигар намуд мошино ҳастанд ки ҳамаашон бо нархҳои дастрас арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошиниҳо далакора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед ба дрон, сурат, маълумот, адреси ҳамааш дар номери WhatsApp имо роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. курси имрӯзаро афсӯс ки гуфта наметавонем, барое ки поён боло буромадистае, байни маву шумо нофаҳмиаш, барои ҳамин намегӯем. дӯстони азиз, навора сар мекунем, лайкото нагузоред, навора позитсияш кунед, марамат рафтем. яке мошини фурӯшии имрӯза аст ба дрон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван намхали светои сауз. соли 1996 бензин газ кор мекард, мотор гӯшаши простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин ба дрон мегӯяд нав ба қариб мегӯяд мотор кадаги аст, коробка ҳамаш 100% мегӯяд, 4 балон пачка, люкам дорад, хадавои кадаги, дастрошини фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ. бо арзон ам мегӯяд 4 балон мегӯяд пачка, 4 диска, хоб хадавои кадаги ҳамаш 100%, люкам дорад, магнитофон ҳамаш кор мекунад. тоқа суми холӣ мегӯяд, алиш умуман намешавад. ин мошин мегӯяд дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ. рақамои тоҷикистон аст кор мекунад ва рақамои россияшон кор мекунад. дар рақамои россияшон WhatsApp пайваст доранд. одамоне ки налича мегиранд мегӯяд арзон метиҳем, мегӯяд марамат, занг зад дигар маълумотоша гирен. шумо дам агар бародарам хеле мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошед, инам хеле сурат маълумот шарик кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дев мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон ҳастаи мошинои Daiwo Nexi аст ки светои сафед, соли 1996, бензин газ кор мекард, мотори 6 литр, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд мотор ранги соат кор мекард, коробка 100%, мошин мегӯяд печка, электропакет ҳамаш кор мекунад, чашкаҳош ҳамаш мегӯяд варид надорад, хадавои нормални, 4 диска ва 4 балони 70%. мошин мегӯяд дастрошини фурӯхта мешавад бо нархи 12,000 сомонӣ, бо арзонтар мешавад. ин мошин мегӯяд дар душанбе пойтахта қарор дорад. одамоне ки налича мегиранд бо арзонтар метиҳем, мегӯяд то вариантҳои суми холӣ ба дрон. инам хел Daiwo Nexi 96 сол, светои сафед. рақамошон рақамои мегафон аст, кадоми шумо харидор аст арзон мекунад, марамат дигар маълумотои пурра ва аниқша аз рақамошон гирем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Hyundai Sonata аст ки соли 2011 сол, судишфуриш газ. моторш мегӯяд 2 литра, коробкаш автомат, сайстани мошин мегӯяд бе-90 тоза, мошин мегӯяд вагони. мошинча мегӯяд ягом камбуден дорад, ҳама ҷош мегӯяд заводской кор мекунад. задагии пӯшидагӣ мегӯяд ихеле чизо надорад, 1 сола ҳуҷҷат кадаги, салон кожа, мотор беҳтарин, коробка 100%, хадавои кадаги, 4 балон пачка, мошин мегӯяд Android компютер, Bluetooth ва телевизор, задни камера ҳамаш кор мекунад ба дрон. лобои ҷоша мегӯяд биён лобои хел проверка кунем, мегӯяд ягон камбуди надорад. мошин мегӯяд 10 литр да мегӯяд 75 та зиёд мегӯяд мегардад. соҳибшон умуман мегӯяд такси гаштагӣ нест, тоқа барои кори шахси худашон. нархи мошина мегӯяд 75 та мегӯяд, не ки нархи ахирониша мегӯяд дигар арзон намешавад, мегӯяд ки 2011 сол ба дрон дастрошини сум дар кӯрае. мошин дар душанбе аст, кадоми шумо харидоред, марамат занг занед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Mercedes-Benz C-класс сечка, соли 1994, бензин газ кор мекард, моторош 1.8 литр, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 балони 70%, 4 диска, салоншам тоза, радно краска буда, намхали кабутай савзай, намхали светай. мошин мегӯяд нахаду хай камудиша нафтиян, кадомтон мехарем бо пурсида мегирем. нархи мошина мегӯяд 30,000 сомонӣ мегӯем, бо камтари дигар муомила мешавад, бисёри бад не. камтари дигар ин мошин бадо дар ноҳияи Файзобода қарор дорад. кадоми шумо мехаред, чӣ вариантҳо ки доред, рақамҳои TCL-шон навистагааст, ҳамин рақамҳо бештари маълумотша метавонед занг зада пурсем. дӯстони азиз, чӣ мошине ки мехаред дар комментари нависед ки чӣ хеле мошино ба шумо далакор аст, мо ҳамун мошинои шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем.
шумо лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва ссилкаи навори моро дар WhatsApp имоҷиз дорен, ссилкаша подлисаш кунед. Панҷум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон бояд тайга ҳастаи Mercedes-Benz C-классаи баъдрон ки объёмни светои серебристи соли барои 6 1998 бензин газ кор мекунад, объём мотори 1.8 литр, коробка механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин. Мошин мегӯяд главни нозада мегӯяд, яъне ки нозада мегӯяд 100%. Серебристи свет, электропакет, 4 диска, 4 баллони нав, салон шам тоза, мошин мегӯяд нахад, яъне ки нашуд ҳуҷҷат задагӣ пушидагӣ иноша як бор дига аниқада бо гирен. нархи мошина мега 52000 сомонӣ гуфтасем, бо савдо ҳам дорад. Ин мошин мега дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. 52000 сомонӣ баъдро муомила ва савдош танҳо дар назди капоти мошин. Ин рақамҳои вавилоншо навистагааст. марҳама дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, шумо хеле рекламаҳо, хонаҳо, мошино, замин, квартира, чизе ки шумо агар дошта бошед барои фурӯхтан, сурат, маълумот, адрес, рақамотро нависта роӣ кунед. мо дар видео оянда намехем эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Toyota Camry ҳастае ки светои сафед, соли барои 6 2008 сол, бензин газ кор мекунад, моторош 2.4 литра, коробкаш механика, саистани мошин мега беҳтарин. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад, 4 диска, 4 баллонаи 60-70%, электропакет, кондитсионер, монитор, коробкашам мега 100%. савдо мега дар пеши мошин мега биен савдо мекунем ва яксола ҳуҷҷат кардаги баъдрон, яки нагуфтанд ки мошин дубайска, американка, европа, нагуфта барои ҳамин кадомито мехарен, бо пурсида мегирем. мошин нархаш бениҳоят арзон аст ки нархи мошин мега 71000 сомонӣ баъдрон, бо арзон мешавад 71000 сомонӣ. иқа мошини арзон аст ки бо ҳамира мегӯяд арзон мекунем дастрошни сум наракураe. ин мошин баъдон дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардед ки намехоҳед Toyota Camry арзоноша ё баъри шу арзонош баъдрон рақамошон дар занг занед, бо хай маълумоти пурра ва аниқша гиред лайкора гузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ҳастаи Opel Hatchback ҳастае ки светои намхали золотисти, светои шампански, соли барои 6 1996, бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6 литр, коробкаш автомат баъдрон. саистани мошин мега нахадо мега люк дорад баъдро 4 баллон мегад пачка, чашкош мегад умуман варид надорад, мотор беҳтарин, краскаш мега нав, баллон нав, 4 калпак, люк, салон тоза, ҳамаш 100%. маълумоте ки дар инҷа мисол кам аст, агар аниқ набошад бо як бор дига занг зада хотон пурсем. нархи мошина мега 30000 сомонӣ гуфтасем, бо арзон ам меша. ин мошин мега дар шаҳри Ваҳдада қарор дорад. 30000 сомонӣ дорад, муомила ва савдош қатъи ҳами худашон дар шаҳри Ваҳдад ай пеши капоти мошин мегӯяд соҳибашон. рақамошон намегафон аст кор мекунад. марҳама дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамошон гирем. лайкора бозам такрор шуда фаромӯш накунед. мо дар хизмати шумо ҳастем. чӣ мошине ки мехарем барои шумо дар кор аст дар комментари нависед. мо ҳам мошинои шуморо аз одамои фурӯшанда, яъне ки модароӣ мекунанд, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. дастгиритона фаромӯш насозем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи караван универсали, соли барои 6 1994, бензин газ кор мекунад, моторош 1.6 модула мега соҳибшон, коробка механика, ҳолати мошин мега хубай. мошин баъдон на зури зуд на безевида ки ҳолати хуби среднигӯе мешавад. номеро транзит, 4 калпак, 4 баллонаи 60%, магнитофон, салоншон соза. мошина баъдон яки маълумотош пурраи баъд нест, барои соҳибшон нагуфтиян, мо ном ҳичи гуфта наметонем. нашуд хадавот задаги пуштаги ҳуҷҷат и чизо ягон чи нагуфтиян. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 19500 сомонӣ. бисёри баъд не ягон суб хай муомила мекунад дар назди капоти мошин. ин мошин баъдон дар шаҳри Ваҳдада қарор дорад. пешакӣ гуфтагия ки одамоне ки намехаранд илтимос беҳуда нороҳат накунанд, чунки одамони коргаранд, беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд. танҳо одамони харидор мошин дар Ваҳдат, марҳамат одамони харидор занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон бояд тайга ҳастаи Mercedes-Benz C-классаи баъдрон ки намхали светои шоколадни, соли барои 6 1995, бензин газ кор мекунад, моторош 1.8 литр, коробка механика, саистани мошин мега беҳтарин баъдрон. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад, 4 электропакет, 4 диска, 4 баллонаи пачка баъдрон, салон шам кожни, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега саистани беҳтарин. яъне намедонам баъдрон мошина объёмни кадагиян ё ки объём наст, яке мошин уже объёмни ҳаста, не ки намедонам ки заводской буд ё кадиянаша инаша нагуфтиян.
нархи ин мошина мегӯяд 40,000 гуфтесем бо арзон ҳам мешавад. Ин мошин мегӯяд дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. Нархаш бениҳоят арзон аст ки 4 диска балон нав, 1 сола ҳуҷҷат, электропакетамаш 100%. Маромад харидига маълумоти пурашаки нархи мошин 40,000 сомон. Даҳам мошини фурӯшии навбатии Ансайбадон ҳасте ВАЗ 21099 ҳасте ки соли барои 6 1997 бензинка аз кор мекунад. мотори 1.5 литр, коробка механика, сайстани мошин мега беҳтарин. мошини бадрон 4 диска, 4 табронаи 60%, 1 сола ҳуҷҷат, мотор мегад карбюратор, коробкаш 100%, моторам беҳтарин мегад. соҳибшо салоншам тоза, яъне ҳуҷҷат дора, фақат мошина мегири газ метиҳӣ. нархи мошин мега 7500 сомонӣ аст, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин мега дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. ВАЗ 21099 бадрон ки ин хеле мошина ҳамин хеле сайстани дига арзон намеёбад. дастрошна тоқа суми холӣ мегад алиш намешавад. кадоме ки наличи мегирад бо ягон сум арзон мекунанд. маърама дар рақамҳои поён буда мегафон аста занг занед. 7500 сомонӣ ки бадрон ҳуҷҷат балон ҳамаш 100% аста. шумо дам дӯстони азиз, агарам хеле рекламаҳо боша, хонаҳои, мошинаи, заминаи, квартираи чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, сурат маълумот чода кунед. инам хеле фурӯшта мегузорем. лайкотро фаромӯш накунед, навора подписааш кунед. мошини фурӯшии навбатии Ансайбадрон ҳастай Daiwo Nexi ҳастай ки светои сафед, яъне ки кузуфи хечебекаш. Daiwo Nexi дар кузуфи хечебек. соли барои 6 1996 бензин газ кор мекунад. мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мега беҳтарин. моторша мега нав кадаги бадрон соҳибшона хеле гуфтай ва 1 сола ҳуҷҷат мега дорад. аккумулятор мега пачка, хадавои кадаги, коробкаш мега 100%, балон мега соз. салоншам тоза, ҳама ҷош кор мекунад мегад балон, ҳуҷҷат, аккумулятор, хадавоимаш кадаги. мотор бадрон беҳтарин мега соҳибшон. дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомонӣ бадрон, бо арзона мешавад мегад тоқа вариантҳои суми холӣ алиш намешавад. ин мошин мегад дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. кадоме ки наличи мегирад бо арзонтар метиҳам. маромад дӯстони азиз, кадомтон агар харидор бошед дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, 12 та мошин доштем ки якташ уже савдо шуд. мо натонистем ки дар монтаж монем, барое ки дар вақти монтаж уже 12 мошини мо савдо шуд. мо дар соҳиб шумо гуфта ки намонен, барои ҳамин мо гирифтем. шумо дам агарам хеле мошини фурӯшии хона замин бошад роӣ кунед, мо хеле яъне тез фурӯхта метиҳем, ки барое ки реклама зурай. то видеои оянда.